Дар тамос буд. Радиои Муҳоҷир бигзор то бигӯяд. Ба буҷа маблағҳои пешбинишуда ба андозаи 516 миллион сомонӣ ё беш аз 53 миллион доллар ворид нагардидааст. Аз ин шумора 432 миллион сомонӣ аз ҳисоби ширкатҳои алоқаи мобилӣ ба буҷа кам маблағ ворид гардидааст. Аз соли 2015 инҷониб ширкатҳои мобилӣ дар Тоҷикистон тадриҷан аз хизмати муштариён ба дигар намудҳои хизматрасониҳои муосир мегузаранд, ки дар ин самт қонунгузории андозро низ бояд такмил дод, гуфтанд масъулони кумитаи андози назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар Душанбе рӯзи ҷумъа 14 феврал гурӯҳи аввалини шаҳрвандоне, ки пас аз бозгашт аз Чин дар муддати 14 рӯз таҳти карантин қарор гирифта буданд, аз беморхонаи касалиҳои сироятӣ ҷавоб дода хоҳанд шуд. Шаҳрвандоне, ки дар карантин буданд, ба хонаҳояшон бармегарданд. Онҳо 14 рӯз таҳти назорати табибон буданд. Ташхисҳо, санҷишҳои намунавӣ ва мушоҳидавии ягон нишонаҳои бемориҳои хатарнокро дар бадани онҳо нишон надод, гуфтанд масъулони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон. Тибқи иттилои ин вазорат, айни замон дар беморхонаҳо ва санаторияҳои кишвар 940 нафар, аз ҷумла 102 нафар занон дар карантин қарор доранд. Ҳамаи ин нафарон дар вақтҳои гуногун аз шаҳру вилоятҳои гуногуни Ҷумҳурии Мардумии Чин ба Тоҷикистон омада буданд. Аз шумораи умумии нафарони таҳти карантин қарор дошта, 62 нафарашон шаҳрвандони Ҷумҳурии Мардумии Чин мебошанд. Тавре ки аз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, имрӯз дар Тоҷикистон далелҳои сироятии коронавируси шаҳрвандони кишвар ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Мардумии Чин, ки дар Тоҷикистон қарор доранд, ба қайд гирифта нашудааст. То ба ҳолати 12 феврали соли 2020 406 нафар дар шаҳри Душанбе, 227 нафар дар вилояти Суғд, 52 нафар дар вилояти Хатлон, 29 нафар дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, 84 нафар аз ҷумла 6 шаҳрванди Чин дар шаҳри Ҳисор ва 9 нафари дигар дар шаҳри Турсунзода дар ҳолати карантинӣ қарор доранд, ки вазъи сиҳатии ҳамаи онҳоро табибон хуб арзёбӣ мекунанд. Як гурӯҳи донишҷӯёни тоҷикиро, ки тариқи як парвози чартерии ширкати Сомонер ба Тоҷикистон оварданд, дар осоишгоҳи Харангони ноҳияи Варзоб ҷойгир кардаанд. Идомаи хабарҳо. Як собиқ раҳбари хадамоти федералии иҷрои ҷазои ҷиноятии Русия, ки ба қаллобӣ муттаҳам шуд, ҳангоми қироати ҳукми додрас дар нисбаташ ба худкушӣ даст задааст. Ульяна Салопова, сухангӯи додгоҳи шаҳри Москав, хабар додааст, ки собиқ раҳбари яке аз шӯъбаҳои хадамоти федералии иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Виктор Свидеров дар толори додгоҳи ноҳияи Чертановаи шаҳри Москав худкушӣ кардааст. Ин афсари собиқи хадамоти федералии иҷрои ҷазои ҷиноятиро мақомоти Русия дар таъмаҷӯӣ ба миқдори махсусан калон гумонбар медонистанд, ки додгоҳ ӯро ба ин ҷиноят муҷрим шинохт ва ба ӯ 3 соли зиндонро дар муассисаи ислоҳии низомаш пурзур таъин кард. Ҳодисаи худкушии афсари рус пас аз он ки додрас ҳукмро дар нисбаташ қироат кард, рух додааст. Алҳол додситонӣ ба қазияи худкушии судшаванда дар толори додгоҳ пардохтааст. Тибқи иттилои афсари собиқ дар толори додгоҳ, ки даст ба худкушӣ задааст, сардори собиқи департаменти нақлиёти автомобилии хадамоти федералии иҷрои ҷазои ҷиноятии Русия буд, ки дар мусодираи беш аз 10 миллион рубл гумонбар мешуд. Дар Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз Кодекси нақлиёти Тоҷикистонро вазири нақлиёт Худоёр Худоёрзода муаррифӣ кард, ки дар он роҳҳои пешгирӣ аз фаъолияти ғайриқонунии воситаҳои нақлиёти мусофиркаш, танзими меъёрҳои боркашонӣ, истифодаи маъюбону нафарони дорои имконияташон маҳдуд аз нақлиёти ҷамъиятӣ ва сохтмони истгоҳҳои ба талабот ҷавобгӯй дарҷ гардидааст. Вакилони парлумони Тоҷикистон бештар сари мавзӯи тарифҳои ҳамлу нақли мусофиркашонӣ, фаъолияти таксиронӣ ва дигар намудҳои нақлиёти мусофиркашӣ дар шаҳри Душанбе сухан гуфтанд. Қайд гардидааст, ки алҳол дар шаҳри Душанбе 11 ширкатҳои таксиронӣ ба фаъолият машғуланд, ки на ҳамаи онҳо ба талаботи ҷорӣ намудаи кодекси нави нақлиёт ҷавобгӯ мебошанд. Ҳамчунин пешниҳод гардидааст, ки минбаъд талаботи хизматрасониҳои нақлиёти мусофиркашонӣ ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шаванд, то шахсони дорои имконияташон маҳдуд низ битавонанд ба бемушкилӣ аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода кунанд. Аз як тараф таҳдиди хавф, фавт, зиёдшавии гирифторон ба коронавирус ва паҳншавии он, аз тарафи дигар бошад умедбахшӣ ба беморон. Табибони чинӣ дар яке аз беморхонаҳои сироятӣ, ки он ҷо беморони мубталошуда аз коронавирус таҳти табобат қарор гирифтаанд, бо як роҳи ғайримаъмулӣ хостанд ба беморон умеди шифобахшӣ диҳанд. Дар наворҳо дида мешавад, ки табибон бо либосҳои муҳофизатӣ, айнак, ниқоб ва дастпӯшҳо фазои ғамангини бемористонро тағйир медиҳанд. Ҳамшираи тиб Чен Сианан, ки аввалин шуда чунин як фазои болидарӯҳиро дар беморхона ташкил кард, қайд кардааст, ки ӯ ва ҳамкоронаш ният доштанд, ки диққати беморонро ба умеди шифо ёфтан ҷалб кунанд. Тибқи ин иқдоми табибон, беморон рӯҳбаланд шуданд. Табибон мегӯянд, ки беморон таи чанд вақт боз дар рӯи кати хоб буданд ва қариб ки аз ҳаракат монданд, аммо бо ташкил кардани як рақси оммавӣ ҳам онҳо хушнуд шуданд ва ҳам як машқи оддии ҷисмонӣ гузаронида шуд, ки бадани онҳо каме ҳам бошад обутоб ёфтанд. Табибон мегӯянд, ки мусиқӣ ва рақс табассумҳои деринаи гумшудаи беморонро баргардониданд. Идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунида истодаед. Вакилони Думаи давлатии Русия дар як ҷаласаи умумӣ рӯзи сешанбе 11 феврал созишнома байни Ҳукумати Федератсияи Русия ва Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии 5 мактаби русзабон дар Тоҷикистон ба тасвиб расониданд. Мактабҳое, ки дар онҳо бо забони русӣ ба хонандагон таълим дода мешаванд, дар шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бохтар ва Турсунзода бунёд мегарданд. Ҳар як мактаб ҳудудан 1200 хонандаро дар ду баст ба таҳсил фаро хоҳад гирифт. Созишнома дар бораи бунёди мактабро 17 апрели соли 2019 дар Москав пас аз натиҷаҳои музокироти президентҳои Русия Владимир Путин ва Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расонида буданд. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон созишнома дар бораи сохтмони мактабҳои русзабонро дар Тоҷикистон 15 январи соли равон ба тавсиб расонида буд. Барои сохтмони муассисаҳои таълимии русзабон дар Тоҷикистон аз ҳисоби буҷети федералии Федератсияи Русия дар назар аст, ки 6 миллиард рубл ҷудо карда шавад. Мы сейчас с таджикскими партнерами работаем над вторым соглашением, которое будет называться о функционировании этих школ. С тем, чтобы после передачи за этими школами закрепить, постараться статус совместных. У нас такой опыт есть и в Таджикистане, и в соседних странах, чтобы, сказать, там не только было преподавание на русском языке, но и по российским стандартам, и, сказать, с выдачей аттестатов как российского, так и таджикского образца. Нашри хабари як эълон низ дорем. Шоми ҷумъа 14 феврал соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Муҳоҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо доир мегардад. Шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ, будубош дар қаламрави Федератсияи Русия, ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат, ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи СМС-паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Инстаграм, Имо, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 014 8967 111 56 46 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома, ки бо пахши мустақим доир мегардад, занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. Фаромӯш насозед, пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъа 14 феврали соли равон соати 18 ба вақти Москав оғоз мегардад. Сомиёни арҷуманд, шарҳи ин соатаи барномаи иттилоотии хабарро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. Дар соатҳои баъдӣ шуморо бо хабарҳои тоза ошно хоҳем сохт. Саломат бошед.